Ассалому алейкум духтарако. Созе назин саломатиятон хубай духтаро бисёр хоҳиш карда будем ки ами кондитсионер паплини кондитсионер омад бо навор кунед. Марамат бисёриё гирифта будан маҳқулшон шуда и паплин бо ина омадаги ай духтаро пешниҳоди шумо мегарда 3 метрш 100 сомон ҳам қаглои фасон омадаги ай духтарако ина навора тамошо кунен илтимос сурат наген ҷош киҷодай наген ё фақат доставка доран ина метонанд ки нами скриншот кунед партоен дарава как доставщик бурда шумода мерасона беҳад гулои хушрӯ ина паплини кондитсионер беҳад мулоими хушрӯай ина иглш ҳаст як либосш 100 сомон ина қисми қафоша бинен чӣ хеле ай мана пахтаги тоза беҳад фасонак то охира тамошо кунен гулои фасон дора кадомеш дар корайтона духтарако ина иям диден двойка платья абая кни аҷоиботай иям ам хе 3 метрш 100 сомон бо касе ки опт мегира оптовиш арзонай духтаро марҳамат бо инами гулоша диден чиха ярки фасонай мана марҳамат хоҳишмандо метавонен дархост кунен ана иглшам хушрӯвай ай камондая ай мана азим ҳаста ина нигоҳ куненда ай пеш ман мехоҳам шумо материала бинен сифатча хича хулас оригинала якум сортай паплини кондитсионер меган мана киртоша медонед ки киртои духтагиш чӣ қиматай иҷада боша материалша шумо метавонед ки 3 метрша 100 сомонда харидорӣ карда имсол дузонен ана бо як гули фасони дигаш ҳастай ана як гули новинка марҳамат ина агар ишам дар кор боша метавонен дархост кунед кӯдакодам бисёр паплин мепурсанд инами паплин ҳам хе мулоимай духтаро хоҳе назанам иноям гирен баъд бисёр мепурсанд ки вай 3 метр зиёд метиҳед наметиҳед на метиҳем аз ҳамин модел 4 метра метиҳем аз дигарош не ина марҳамат дар кор бошад метавонен дархост кунен аҷоибот хушрӯа мулоиме ҳаст ки духтарако мана азанаи бо ҳастай на сафедак ҳасе дар курай бисёриё ҳамин рангои рӯшан мегиранд дар тобистон ҳамин паплинои кондитсионер ҳамаш аҳамиятиян рангош рӯшанаки хушрӯай барои тобистон ана бо як гули фасони дигаш ана иглая ирам хушрӯ мехаранд мана марҳамат метавонед аз инам дархост кунед духтаро чӣ хеле гуфтум доставщики мо занакай бисёр занҳо мехоҳанд ки зан доставка кунанд барои ҳавай доставщики мо занай ина ба ҳазур хоҳарои азиз интихоб кунед доставщик бурда хонатонда расона ана нигоҳ кунед чӣ хел фасонай ана ид расветка дора диден ина яглш мана яглш иёам қа кирсада хушрӯ меброянд духтаро ина бо ай пеш нишонтим биненда аҷоиботан хулас ишаишта хушрӯай бовар кунед ҳамаш фасонай ҳамаш принтои зур дора диден иш евростил платьядам аҷоибот меброяд диден чихе хушрӯча ина тамошобинони азиз ина игла бинен бо чихе фасона бисёриё мепурсанам хел гулои атрасира аҷоибот хушрӯ аз ёзи бо инаи моделшам ҳастай мана хоҳен аз инаш метонен дархост кунен беҳад чӣ киртои мисол европейски медузен чӣ тоҷикӣ медузен хушрӯ меброя баъд ана игл фасонай хулас қадамаш ки дар кор мешава скриншот карда партоен доставщик доставка мекунад духтарако дар иҷа ҳам двойка тройкаи хушрӯ нишон метиҳем то охири навора тамошо кунед беҳад сифатҳои хуб доранд ина ҳамаш в наличие 200 сомон рақамошон ҳастай страничкашон отметид мекунам духтаро бинен ҳамаш в наличие беҳад фасонакай инаи моделам 200 сомонай хушрӯгиира бинен охи духтаро ба размерош ҳастай ино ҳамаишон ҳам в наличие духтаро ҳам размерои калонам дора то ҳами бисёр либосошон то 11 сола размер ҳастай ина ё 640 сомон анаи двойкара бинен ҳам қа хушрӯай бо сайда будроен суратҳои оригиналша бинен охи духтаро 130 сомонай двойкай чандта расветка дора качествашда гап нест люксай ана бад духтаро инаира бинен и платюшкачои аҷоибот фасонакай 70 сомон аз вай дига цвечам ҳастай анаи вайш боша платюшкаи теннискаги нигоҳ кунед 90 сомон аям қа гудакда хушрӯ качествоошон фасон и хеле чизо мисол ҳама ҷода ёфт намешава борора нами либосакорам хе чинда овардагиам беҳад хушрӯоша худшон бор мебиёранд нархошон нархҳои хубай барои ин намуд либосо ина дута платюшкае ки мебинен 150 сомонияй духтаро уҷада ҳам бачагӣ ҳастай ҳам духтарӣ ролики дигарида бо бачагиёшам нишон метиҳем
ина хоҳишманду метавонед бо худтон ҳамсӯҳбат шавед. Ана туника бошад 90 сомонай. Иҷада бо двойка ҳастай. Двойкаошон юбка шортикай 250 сомон. Диден ҳам шортикай ҳам юбка ҷинсакаш футболкашаша бинен хичқа хушруча. Чӣ тавре гуфтам якум сорт сифати беҳтарин. Ана иш боша бо тройкаи духтаро марамат 200 сомонай размеро ҳамаш ҳастай. Ана баъд анаи аҷоибак духтарако 180 сомонай. Аз ин чандта расветка ҳастай имқо хушручае ҳаст ки сифаташда гап нест. Марамат бо бидроен катихчон ҳам суҳбат шавен. Ҳама намуд бо футболкачаву дигар чизоям дора. Пижамаҳои хушрӯ доран. Озиворам нишон метиҳем. Тамошо кунен. Ана иш тройкаи духтаро. Ира бинен футболка дора, сумка дора, шортик дора. Шортики ҷинс 250 сомон. Ана баъд инаё пижамаян. Инаи моделиш 80 сомонай. Ана модели дигариш бошад 60 сомонай. Анаи дилакш бошад 60 сомонӣ. Хулас нависен бо шумодам мефаҳмонанд. Доставка